корашона кӯдаки майда дорам хона берум бромада наметавонам ва бо тариқи телефон мехоҳам пул кор кунам не ки пул надорам ки бихарам буфурӯшам ҳастай ҳам хеле коре ки ягон чи хариду фурӯш намекунию не ки дар хона шитаги пул кор мекунем 200 сомон мерава ай худат просто давом байни 6 моҳ фората ҳозир фората моҳи дигар фората 6 моҳ пас 200 сомда харид мекунӣ дальшиша апай соро худаш мефаҳмона сторис ояндада акашмода тавсия додистам баъд ёдам зад ки худам хемохем ма нахӯрдам ди нахӯрда будам ҳозир мефаҳмонам хемохем барои воспалениям хӯрдестам гурдом хӯрдестам а так барои ҳамаи касалиҳо фоида дора и дору неста витамина гиёҳои табиӣ тайёр шуда гиябад бичко барои касали дил псориаз варикоз касалиҳои пӯст касалии қанд гурда мехники пуники даже ҳомиладоршавидан фоида карда гиябад бичко просто акои гапма барои чи гуфтестам барои ки фақат ҳама мепурсанд ки ту хемохем барои чи хӯрдестӣ ва чӣ фоида дора гуфтам мепурсанд ман просто шмуда daburash гуфтестам да ана ҳозир одамон ба ду қисм ҷудо мешаванд нимаш менависа ки бугу чӣ кор айда ҷо чихе кор кунем ними дигаш мегӯяд ки хемохем айҷо хариди адресоша бутем мо бихарем ё ки надори фурӯши дӯстони азиз номерои апай сороро мемонам ватсапшона метавонем ки нависен муроҷиат кунем касоне ки хемохем дар кора ҳама ҷо доставка ҳаст а касоне ки мехоҳанд дар хона шиштаги пул кор кунанд марҳамат шумо ҳам метавонед ки нависен дар хона шиштаги хона берун набромада бо тариқи телефон бе ягон диплому сертификат бе ягон забони русиро донистан шумо метавонед ки ба анами телефони дастон пули нағз кор кунед дар як моҳ 6 бор пул метия атоми 4 бор ойлик рӯзои сешанбе рӯзои чоршанбеш бошад 2 бор дигар премия медиабад бичко дар иҷач хеле ки метавонед хариду фурӯш нест а секрети кора шумо да нишон метия мефаҳмона апай соро ватсап шуда нависед додистам